Ин интихобот нест, ин ба русӣ фарс аст. Ин як чизе ҳаст, ки дар таърихи 24-солагии ҳамин истиқлолият набудааст то ин дараҷа. Мо ина медонистем. Вақте ки рафтем ба вилоятҳо, ҳамин 2% ҳамон ҷо муайян буд. Аз номи ҳукуматҳо шунидем, баргаштем ба комиссияи интихобот, гуфтем, агар вуҷуди мо дар парламент зарур набошад, мо иштирок намекунем. Ин шоён гуфт, ки не, иштирок кунем. Мо гуфтем, аз паси худ интихобкунандаҳои зиёда мо пеши ҳамин сандуқҳои интихобот биёриму баъд 2% менависед мора. Ин партияи дуфоиза нест. 70 сол ба давлати Тоҷикистон, давлати Тоҷикистон партия коммунистӣ ташкил кард, ҳукумати советӣ хизмат кард. Дар 24 сол мо ҳукумати конститутсиониро мо барқарор кардем дар паҳлӯи президент. Ӯ хуб медонад, ки мо ҳамкор будем. Ин чӣ хел шудааст, ки 2%? Партия аграрие, ки дирӯз ташкил шудааст, на дар ҳукумат будааст, на ягон рӯзам дар барқарор кардани давлати конститутсионӣ иштирок кардааст. Якбора ӯ ин қадар аз мо пешу мо 2%. Ин 2% нест, ин 2% аз аввал супоришшудагӣ, мо медонистем, мо нахостем, иштирок кардем. Ман дар анҷумани анамин 31-уми партияи коммунистӣ баромад кардам, ки иштироки мо аслан зарур нест, чунки супориш мешавад, баъд мо меравем. Ин қадар одама, қариб 400 ҳазор одам, 400 ҳазор интихобкунандаро мо вохӯрӣ доштем дар тамоми ҷумҳурӣ. Ягон ҷо моро эрод нагирифт касе, бо кафкӯбӣ ҳамин қабул кардан барномаи моро. Барномаи мо иҷтимоӣ аст, ӯ барномаи шахсӣ нест, ӯ барномаи президент шудан нест, ҳукумата гирифтан нест, ӯ барномаи иҷтимоӣ аст, ки дар парламент мо ваъда додем. Ин қадар одам, 300, қариб 400 ҳазор интихобкунанда, дар ягон ҷо эрод намегирад ва баъд мо мебиёем, дар ин ҷо 2 фоиза менависам барои мо. Ин чӣ хел аст? Ӯ 300 ҳазор одаме, ки бо кафкӯбӣ дар бисёр ноҳияҳо бо кафкӯбӣ ҳамин рост истода моро пешвоз гирифтанд, рост гусил карданд, ин куҷо рафтааст? Ман надидам ягон ҳизби дигаре, ки мардум бо кафкӯбӣ барномаша қабул кунад ва гусил кунад. На аграриша дидам, на ислоҳота дидам, на социалистиша дидам. Ино бисёрашон азоб надоранд на онҷо. Ман, рости гап, дигар аз эрод дигар намедонам чӣ гӯям. Фақат як гуфтанам дар кор: ягон анамин ҳизби аграрӣ давоми ҳизби халқи демократӣ аст, бо супориши президент ташкил шудааст, бо дастгирии вай. Ин давоми ҳамин қанот аст. Ин парламент дигар бо ҳамон як фраксия, ду фраксияи дурӯға, як фраксия, қанот, ҳамон қаноту болош бо қаноти илова кардан аз ҳисоби аграрию бо чизи дигар. Ягон паррандаре дидед, ки бо як қанот пешвоз чиз парвоз кардааст? Ягон самолёта дидед, тайёра, ки бо як қанот парвоз кардааст? Лекин ин ҳукумати мо қатъи парламент мехоҳад, ки бо як қанот парвоз кунад. Ана роҳи сафед сахттар парвоз кунад бо як қанот. Мо ваъда додем, ки мо баъди интихобот сулҳу оромиши ҷумҳуриро халалдор намекунем. Ваъда додем, баромади мана шумо дидед дар чиз, ва мо ба ин ваъда вафо мекунем. Мо шикоятам наменависем. Ба кӣ шикоят мекунем? Ба кӣ? Ба прокуратура, ба суд, ба комиссияи интихобот? Ҳамаш дар дасти як ҳизб, ки роҳбараш халқи президенти мо ҳаст. Ва ки шикоят? Шикоят ягон фоида надорад. Лекин мо даъват намекунем, ки мардум бихезеду дар майдонҳоро пур кунед, бо митингбозӣ кунед. Мо ба ин даъват намекунем, шикоятам намекунем. Лекин оқибати ҳамин интихобот аз назари ман бисёр манфӣ тамом мешавад оқибаташ. Ин намедонам, кӣ машварат додааст ба президенти муҳтарами мо, намедонам, кӣ машварат додааст, лекин инсон бояд аз оқибати кор андеша кунад. Оқибаташ хуб нест.